тамошобинони азиз салом, хуш омадед ба канали мо. ҳозир барои шумо мехоҳам якчанд материалҳоро нишон диҳам ва нархошона фаҳмонам. марҳамат анамин намуд ямха вишифка баринай ҳамаш. нархи ино 300 сомонӣ, як либосаш беҳад хушрӯ, се ранг дора. И чизора мисол бисёр нестай, ҳамин як кас ду кас дора тамом. Бозорда бисёр нест аз ин намуд материал. И видеора ма аз корвон тарафи пажарка дуюм ряд, якум дарвоза дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. касе ки мехоҳад биёя хичон бо бибинан аз пеш ва сипас нарх наво карда харидорӣ намоянд. ин иҷада бошад вишифкадоро ҳастай, ҳамаш 180 сомонӣ. касе ки мехоҳад марҳамат паплинои 180 сомонаи вишифка, ҳамаш вишифка ҳаст. Бо вишифкадорои арзонтар дар видеоҳои оянда ма ба навор гирифта пешниҳоди шумо мегардонам. бинед чӣ қадар хушрӯанд, чӣ хеле ки гуфтам каман ин намуд паплино, бозорда бисёр нестан аз ино. набинед хулоса нами вишифкадорои 180 бо 200 сомонаям дора. аз ами 180 то 200 сомонан. набинед поёншам ам хелера бинед 180 200 сомон. бисёрам рангои ҳар хела дора. ози то охири видеоро тамошо кунед. арзоношам ҳастаина чакано 140 сомонӣ. агар каседа дар кор бошад вишифказадагӣ чакан. паплинан, материалошон паплинан, хичонам хел гилои чакан доран, лавдоманӣ аҷоиб фасонан. инора ма як бор видео карда будам, бисёр харидорӣ карда буданд, зеро ки сифатошон хубай. намихе рангош мондагиам хе гилош ҳаст иҷаданам хел бо паплини гулдор, паплини гулош 3D. ин нархаш чанд смай хато накунам, агар нархаш 100 сомонами 3 метраш. намарҳамат дар кор бошад, нависед, доставка дорем, бо почта равон мекунем. ана инош бамбукан ёям амхе 100 сомонӣ. ози боша дӯстони азиз, мехоҳам барои шумо фарангоро нишон диҳам. беҳад фарангои хушрӯ ҳастай ва нигиндор ва бенигин. касоне ки мехоҳанд марҳамат иҷада ина ин намуд фарангои нигиндор ҳаст. гилошон ҳархелаяй аднатонишам ҳаст ва гилдорам ҳастай. то охира тамошо кунед. набинед ино қимат будан, ози арзон шидагиянд 130 сомон ва боз доранд 100 сомона. нигиндорш ҳаст, бенигинаш. аднатонуёш ҳастай, гилдорош ҳастай. чӣ хелее ки шумода дар корай дӯстони азиз ҳастай дар иҷа. анаи бирюзовый цветш мада маъқул шид, аз пеш хушрӯ метова. баъд аз ана ин поповзадагӣ ҳаст. гулои ҳархела дора. ино ҳозир дӯстони азиз анамин нархошон 140 сомон, 150 сомонан 3 метраш. набинед кадом ранге дар корай, кадом гуле ки дар корай, метавонед ки нависед. мо равон мекунем, доставка дорем тавассути почта. ози ба поёнша нишон метим. уҷада бо вишифкадорои дигар хел таракай ва ё қиматтаран, вале сифатошон хушрӯтаракан ва ёра. сифатошон нав гилошон бисёрай.
ва вишивкаанд. Ино боша попуран ҳамаш анами ваёшон попов задагиай. Ҳами гулои поповияй. ана поён бошад. Беҳад паплинои хушрӯвӣ вишивкадор ин нусхаҳо набудан навомадагӣ ҳастанд. яъне дар видеои ма набудан ин нусхаҳо. нархҳои ино 250 сомон 3 метрш. ёдовар мешавам дӯстони азиз ки ҳозир ман нархҳои донаро барои шумо гуфта истодам. касоне ки мисол оптом мехаранд ва ёда бо арзон мешавад. ина бинед чӣ қадар хушрӯванд. ҳамаш вишивкаяй то болора. иҷада ҳам лавдоманӣ дора, ҳам хел вишивкаи холӣ дора. инаи рангош мондагӣ ҳаст. ино қимат будан ҳозир арзон кардагиян, ин нарх додастиян. вале ино ҳами вишивкадорои оригиналай, ҳам материалошон хушрӯвай, ҳам хучион вишивкаошон аввал қиматтар мефурӯхтанд. ҳозир боша ки кам мондагиай, мисол яктаи дутаяй, ҳарташ мондагиай, барои ҳавай ин нарх кардагӣ ҳастанд. бо сангошон ана иҷара бинед, сангои дизайнерския. ҳам гулошда санг дора. дидед чӣ хел бо фасон метова. хулас беҳад ва беҳад паплинои хушрӯ 250 сомон як либосвориш. бисёр вақт мепурсанд ки шумо материалҳоро чанд қадарша дар назар доред вақте ки нархҳоро гап мезанед. дӯстони азиз, ҳар видеода ма гап мезанам ки нархи 3 метрша, яъне як либосша нархоша ма гап мезанам ҳангоми нархҳоро ба шумо фаҳмонидан. иҷада ҳастаям хе фарангои бе нигин, чӣ хеле ки нав нишон дода будам нигиндороша. иҷада бе нигинош ҳастай. на марҳамат и вишивкадорояй, вишивкадорои 180 сомонҳош болода. иҷада гуфт ки 150 сомашам ҳастай, намедонам 140-150 сомаш. ба фикр ман кабуту сиёҳ боша ҳаминоян. хулас агар барои шумо дар кор боша арзонош гап занед, бо ма рафта суратша мепартом агар харидор бошед. касе ки худаш харидан мехоҳад, пас биёяд тарафи анамон пажарка 1 дарвоза 2 ряд. ина иҷада бошад итальянский вай, итальянский не, арабский шол гуфтан. ина амхе арабский лас ба фикрам румоло шарфо анам 2 ряд. нархошон 75 сомон. яъне и боша мрамори чӣ бромадай, румоли мрамори хамелеон. нархаш 115 сомон. хулас дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза барои шумо. умед дорам ки писандтон гашт ва мондани лайкро низ фаромӯш нахоҳед кард, зеро ки ҳар як дастгирии шумо и пешравии канали мо аст ва аз ин ма ба шумо хеле ва хеле миннатдор ҳастам. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. хайр, то видеоҳои оянда.